Салом алейкум. алейкум. Хуш омадед. Хуш омадед. Солои нави мелодӣ муборак. Саломат бошед, дар шумо муборак бошад. Зинда бошед. Чӣ хизмат кунам акаҷон? Як қahва тайёр кунед. Ай саҳар камтар хоболу омада. Акаҷон. ромиз акай дилобаро надидӣ? Намебинӣ суҳбат кардисӣ. фаҳмидастам, дидам. Акай дилобаро надидӣ? одатан ҳамин коргардонҳо дар куҷо мешаванд? Рафта ҷои записро бин. Чаро пеши ман омадӣ? Намедонам. Имрӯз чунон одами муҳим ки гӯё ки директори телевизиони Сафина бошад. Узр. Имрӯз Зарина каме асабӣ аст. Вале ман Ҳеҷ барои гап ту не. ҳозир як кофе тайёр мекунам ки маззааш ҳаргиз аз даҳонат намеравад. Саломат бошед. Ташаккур. Асос хоб камтар берун шава. Аз кофеое ки ман омода мекунам бетариф маззаи худ дорад. месанҷем. маро аз тамоми тарабхонаҳои Душанбе даъват карданд ки биё бо мо кор кун. вале ман рад кардам, чун касби худро дӯст медорам. Журналистӣ кори ман аст. даъвати калом. Саломат бошед. фаҳмидем ки оиладор шудед. табрик. Саломат бошед. Хушбахт Ташаккур бошед. зиёд. акнун баъд аз оиладор шудан бозам клип кардан бо ҳамун духтарони зеборо идома медиҳед ки бас мекунед? оли маслиҳат накардем рости гап то ҳол. аммо фикр мекунам вақти ҳангоми сабти ягон клип ҳатман бо маслиҳат пешакӣ. як маслиҳати бародарона. Аҳа. ман аз зиндагии худам аз фаъолияти худам мегӯям мақсад ки ба умеди анамун клипҳову духтарони зебо як ҳафта мешавад ки ман дар ҳамин телевизиони Сафина ховам. Як ҳафта. барои анамин бародарам Умедҷон фикр карда баъд кор кун. кофе чӣ хел? як бор чашида маззаашро мегуфтед? бисёр зуд, бисёр хуб омада. барои Бисёр чӣ хуб рӯятонро омада. ихел кардед нафаҳмидам. Не, хеле мазза якум бор ма чашидим рости гап. Маззаи такрор нашаванда. Ташаккури зиёд. Дар ягон Ташаккури зиёд. бисёр ба мазза. раҳмати калом. раҳмат. Он нахӯрдед ку? азо раҳмати калом. бас. аллакай ман хобам барои парид. ман аллакай шумо эҳсос шуд. бехӯред намехӯред муҳим нест. муҳим ин ки Не, асос ба мазза. шумо пулашро додед. чун акаҷон мо нам инҷо иҷора охир шумо маро фаҳмед. бошед. Чанд пул? ин тӯҳфаи соли навии ман барои шумо бошад як табрикоти хуб барои мардуми шарафманди тоҷикистони азиз мекунед. тамом мо ҳама ман пул ҳисобӣ кардагӣ ҳисоб. Не акаҷон шумо як таманиёт кунед тамом. пул лозим баъд нест. бепул мешавад. бале шумо таманиёт кунед. Раҳмат, тӯҳфаи аз раҳмат. номи ман барои шумо дар соли нави мелодӣ тӯҳфа. бошад раҳмати калом бигзор ҳамеша дар лабони ҳамаи ҳамватанони азизи мо ханда ҳувайдо бошад. бигзор ҳамеша хушбахт бошанд, ҳамеша сарсабз бошанд. бигзор ҳамеша дар зиндагӣ муваффақ бошад. бигзор сол аз сол, рӯз аз рӯз боз ҳам аз ин дида сарзамини азизи мо пеш равад. ҳамеша пешравӣ бошад ва барои ҳамаи шумо хонаободӣ, камёбӣ, сарбаландӣ орзумандам. ташаккури зиёд ба шумо ҳам соли нави Саломат мелодӣ бошед. муборак. Саломат. ҳар гоҳе ки дилатон қаҳва хост марҳамат дари мо барои шумо саломат кушода. бошад. шумо бошад зудтар ҷамъбаст кунед ман пулро гирам. ҳеҷ хеле мешавад. мо боз як меҳмони дигар ҳамроҳамон дорем. дар барномаи ҷашниямон даъват кардем Париноз Ақназарова ҳастанд айни ҳол ҳамроҳи мо. хушомадед. салом алейкум. ташаккури зиёд. саломи худро ба ҳамаи тамошобинони Сафина мерасонам. саломат бошед. бо чӣ тарона омадед? албатта бо таронаи ҷадид қиссаи дили ҳамаи мо шумо аст. яъне таронаи ишқӣ. бале. саломат бошед. медонед чӣ, ман инҷо бо ҳама суҳбат кардам, аммо бо ҳеҷ кас акс нагирифтам. биёед як акс гирем. агар хоҳиши зиёд дошта бошад бошад. бисёр. телефонам ҳам дар дастам ҳаст. биёед як акс гирем. он қадар хуб наомад. як бор аз он тараф мегиред шумо? бошад биё. ман он қадар саркор надорам. нур ин тарафта хуб аст. бошад. марҳамат. раҳмат. тӯҳфаи солинавӣ аз номи ман. раҳмат. шумо зеботар омадеду хай майла. таманиётатонро барои бинандаҳо бигӯед. ба мардуми тоҷик орзуи онро дорам ки ҳамеша сеҳатманду саломату хонаобод бошанд. бигзор чӣ орзуи ҳавас дар ин сол ки нашуд бошад ки дар соли 2026 анҷом диҳад ба орзуҳошон барасанд. саломат бошед. муборак бошад.
ташаккур. дӯстони азиз, меҳмони навбатии барномаи идонаи мо ҳам омаданд. Дилшоди Файзулло ҳастанд. айни ҳол ҳамроҳи мо. Хуш омадед. Салому алайкум. саломат бошед. Лутфан. духтари зебо, духтари зебо. узри бисёри камтар мо ба андастем як маҳфили дигарда. Таманнути худамро бо сурудам баҳри шумо мегӯям. дӯстони азиз, соли нави милодӣ муборак бошад. Ташаккур зебо. дӯстони азиз, дар ин барномаи ҷашнӣ ҳоло ҳамроҳи мо ҳастанд. яке аз меҳмонони хосаи мо ҳастанд Нигора Холова, сарояндаи Зарина сабт карда истодаем, намебинӣ? хай ҳеҷ гап не, аз нав шурӯъ кунед. Барандаи асосӣ. мегӯӣ ки дар телевизион кор намекарда бошанд. Намедонам ки сабт чи аст, чӣ хел бояд сабт. хуб бошад, биёед идома мезиҳем худамон. коргардон мегӯяд аз нав шурӯъ мекунем. Майлаш. дӯстони азиз, ҳоло меҳмони мо ҳастанд Нигора Холова, яке аз сарояндаҳои бисёр ҳам маъруф ва маҳбуби кишварамон. апай Нигора, хуш омадед. Ташаккури зиёд. либосатон хеле зебо аст. Ташаккур. ҳамин нуқта ки гуфтам либосатон зебо аст, инро ман дар чанд сурудҳои охири шумо аҳамият додам. ҷудо аз ин барномаи ҷашнии мо, дар сабтҳои дигар, дар клипҳои дигар бисёр ҳам либосҳои миллии зебо мепӯшед. Ташаккур. мехостам бипурсам ки ин либосҳо маҳсули интихоб ва таби худатон аст ва ё ягон тарроҳ баратон кӯмак мекунад? албатта аввалан аз худам аст, фикри худам аст. баъд хай бо тарроҳон ҳамкорӣ мекунем, маслиҳат мегирем. яъне пешниҳоди асосӣ аз худатон аст? албатта, албатта. бисёр хуб. шумо модар ҳам ҳастед? бале. дар бораи фарзандатон бароямон мегӯед? исмаш чист? Чанд сола аст? исмаш Амира ҳаст, синфи 3 мехонад. бисёр хуб. акнун бигӯед ки модарӣ масъулияти баланд аст ва ё дар саҳна ҳунарнамоӣ кардан? ҳам ин, ҳам он. ҳардуяш. бале. ташаккури зиёд. имсолатон чӣ хел гузашт? соли 2025 милодӣ чӣ гуна буд барои шумо ҳамчун ҳунарманд? соли хуб буд. пур аз муваффақиятҳо. бале. чун мо медидем муваффақиятҳо, иҷроҳо ва сурудҳои шуморо. ташаккури зиёд. биёед як таманниёти хуб барои бинандаҳо дар ин соли нави милодӣ аз забони шумо мешунавем? аввалан тансиҳату сарбаланд бошанд тамошобинони азиз ва соли нави милодиро ба ҳамаи шумо муборакбод мегӯям. ҳамеша сарбаланду хонавбод бошед. ассалому алайкум. ассалому алайкум. акаҷон, ромизҷон чӣ шумо аст? шумо хубен? ҳеҷ саломатиётон хубай солои нави мелодӣ муборак. акаҷон, мо шуморо ҳам меҳмондорӣ кунем. саломатиёт чӣ хел акаҷон? ҳама тинч хуб? мо ака шумо да як қаҳва тайёр кунам барое ки имрӯз қаҳва тайёр. ма акаҷон қиматиш ана медонам, маззаш да гап нест. бия бишне марҳамат кунед ака шумо. ма дар 2 дақиқа шумо да қаҳва тайёр ки ака маззаш айдаҳан то намеравад. аҷоиб, аҷоиб. акаҷон на акаҷон узр камтарак инҷа бетартибай, лекин муҳим ки қаҳва ба мазза бошад. чӣ гуфти акаҷон? ҳозир шумо фақат ба соли 2025 мелодиро чӣ хел сипарӣ кардед ака? чӣ навгониҳо буд? мухлисо бисёр ба баракат буд. бисёр хуб, бисёр кадом акаҷон, акаҷон вай ин қадар кофе намеандозану. мо хуб аст, ман ҳар шаб бедорем ҳамис аҳли акаҷон, санад. ман дар инҷо тайёр кунам, шумо тарзи тайёр карданаш вақт. акаҷон, ман қаҳваи шумо тайёр шид. марҳамат. нӯшиҷон, ҳунари моро баҳо диҳед. охи қаҳваи шумо ях барехна каид шпели ака як бор ман нахӯрам хафа намешем. акаҷон, шумо як бор дар ҳамин камера бигӯед ки ба мазза буд. ягон чӣ мегӯян ман ака? мегӯму ки акаҷон, хунукай охи пеши мардум хуб намешавад. баъд мегӯян натавонист. ягон як дурӯғар акаҷон. ҳаминҷа бигӯян ки қаҳва ба мазза буд. ягон чӣ бигӯян ака? ҳама чӣ дар дасти хумон ака. ҳозир 10 таида тайёр мекунам. ака ина шакар биёяд, қаҳва. ака охи биё ай сари нав ами қаҳвата тайёр кун ба хотире ки
камтар андоз охива и қадар андохтӣ ку и ба фикр ягон ҷо тӯфон омадаga вообще як кор мекунем гапа росташ оби ҷӯшомада ҳозир надорем мака шумо дар оби бегаз мерезем чӣ гуфтӣ майлиш оби бегаз амрезен майлиш охи бисёр қаҳваша камтар андозем вай бисёр меандозӣ зарар дора вай қадар акаҷон дафъи баъдида ҳатман кӯшиш мекунем ки ба дили шумо қаҳва тайёр кунем шумо як оби бегаз бигиред ака ҳами аёбтам хавотирам иш ҳатман ки ба мазае чӣ хел ака ба маза як таъриф кунед ака ки чӣ хел буд хай меҳнатон аллакай уже сабт рафтиста бале бале як таъриф ки дар ҳақиқат мазаи хуб дорад маҷбурам каси ки дуруғ марҳамат и ҳунарои нави ромизҷонда бисёр як баҳои баланд дода мешавад ман намедонам и кай ёд гирифтаи қаҳвапазӣ ё қаҳва тайёркунӣ як ташаккури зиёд дӯстам бо иштиёқ акаҷон бо иштиёқ хуб мешид ки бо ана ҳамин қаҳваи болаззат як таманниёти болаззат барои мардуми тоҷикистони азиз дар соли нави мелодӣ не ки таманниётум дуруғ нест гуфтаҳоятон дар бораи ман дуруғ буд ман 10 дақиқа вақти худро сарф карда барои шумо қаҳва тайёр кардам дуруғ будан гап ҳамин қаҳва хая болӣ ака гуфтам ҷоша намез мебурам инҷа шавқи чӣ кора қабул аст таманниёт таманниёти ман бо 4 мисра шеър хуб аст беҳтарин мешавам ман аз соли нави мелод канори ёр мехоҳам муҳаббатҳои ширине ба дил бисёр мехоҳам таманниёти ман ба кулли мардуми тоҷикистони азиз ба тамоми ҳамватанони азиз ҳамин аст ки бигзор дар соли 2026 ҳар орзу ниятҳое ки доштанд дар соли 2025 ҷомаи амал напӯшид дар соли 2026 ҷомаи амал пӯшад ба тамоми мардуми мо ба тамоми ҳамдиёрони мо соли 2026 як соли пурбарор бошад бигзор файзу баракат дар давлати мо боз ҳам бисёртар шавад ҳама вақт тансият бошад муборак бошад ташаккур зиёд бошад ки дӯстии мо сар як пиёла чою ана ҳамин гуна қаҳваҳои бамаза зиёдтар шавад ака ғайри қаҳва ман ҳунарои зиёд дорам агар вақтон боша як хӯрок тайёр кунем уош бо айда бамаза ҳазору амал акай диловар ҳамин сурудро дубл гӯед камтар дигар рақс кунем гӯё ки ман барандаи асосӣ вале инҳо маро тамоман ба назар намегиранд ромиз барои мо қаҳва тайёр мекунӣ хеле монда шудем ин қаҳваҳо барои ту нест ман танҳо барои меҳмонҳо қаҳва тайёр мекунам инҳоро бин апай заринаҷон шумо ҳамҷо бекор ҳастед ду қаҳва намеоред барои мо раҳмат раҳмат дар ин чӣ дохтед шумо ин чӣ суруш хуш омадед ба барномаи ҷашни мо марҳамат таманниёти худро дар ана ҳамин камера гӯед ана ҳамин камера аз ани шумо марҳамат ду ҷумла соли нави мелодӣ ба ҳамаи шумо муборак бошад ҳамватанони азизам марҳамат таронаи нави ман баҳри шумо ташаккур марҳамат таронаатон меҳмон канӣ рафт